бозӣ мекунем. О, челленҷи ба кали об, майлаш. Ман Усмон Дембеле ва Франкесе. мо ҳозир челленҷи обрезакро. Обрезак. Асари нав. Салом, ман Усмон Дембелеҷон ва ин Франкесе. мо челленҷи обро мегузаронем. Шумо худатон медонед ки ғолиб меояд. ҳоҷат ба гуфтан нест. Парво накунед, ман талошамро мекунам. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. тамошои ҳама рақобатҳои варзиширо бо хизматрасониҳои шарики мо Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонеду аз коэффициентҳои баланд ён истифода бурда фоидаи пулӣ ба даст оред. дар Ягекс регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди барсатиҷӣ. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. дӯстон, лайк гузоштанро фаромӯш накунед. Барсатиҷӣ ба пеш. сар мекунем. Якум ту. Не, ту сар кун. Брез тез. Окей. мазоқ накӣ, бисёр рез. пураш кун, натарс. ман ягон қаҷо намемонам, нигоҳ кӣ. Ту боз об дорӣ, бепарво бош. ана қин шуд барои ту. ҳоло ҷой ҳаст, рез. и дастои калони ту ларзидан аз сар карданд. Yes. Зур шуд. ман хуб медонам инро. аллакай пур шуд ҷура. Ман туро мағлуб мекунам. Ҳоло ист. мебинем. Ин миз ҷумидест. Расиди чӣ бало? не, ман нарасидам. ман да бартм нарасидам. брез оба. Вақт бисёр дорем. вақт надорем, а бача, бояд машқ кунем. Эҳтиёт кӣ. ман профессионалам, гуфтум ку. брез тез, вақт камай. и чӣ буд? Бозӣ кун, нола накун бисёр. мо трао ба хушур рез гуфтем ҷура. Чӣ шуд? ҳичи, братан. ӯ шамол айҷумондоба. Инро ту кардӣ. ҳозир мебинем. ба фикрам мереза. Натарс, ҳисоб намешавад. Обарез, нағма накун. анаҳа. Қин шуд. ана ҷои зураш омад. рез тезтар. тамом. ду бори дигар резем пур мешавад. рез. Шамол аст, айби ман не. Шамол барои ман ҷой тайёр дорад. Нарас. нарасидам. тамошо кун, ман метонам. Қариб. ана охири бозӣ. пури бад шуд. дӯстон, ман мехоҳам ба шумо бигӯям ки 5 канали асосии YouTube якҷоя шуда канали телеграми худро таъсис доданд бо номи Utka Games, ки чандин сари сол мешавад ки бозиҳои футболиро таҳлил мекунад ва дар айни замон беҳтарин канал дар Telegram дар соҳаи букмекерӣ ба ҳисоб мераванд. он ҷо бисёртар прогнозҳои бепул гуфта мешавад ва аз ҳама муҳимаш ғолиб мебароянд. барои ҳамин тестарак ба силкаи дар зери описания буда даромада дар Telegram ба канали Utka Games обуна шавед ва бурд намоед. 1 соат меистем чӣ? ту гузарондине ки.
одамон бовар намекунанд ки ин қадар шуд. ин қадар эҳтиёткор набудам. навбати ту. қиин шуд ку? камераҳо хатогии маро мунтазиранд. бале барое ки ман ғолиб мешавам. ҳама медонад ки ту бой медиҳӣ. рафтем. ира куну шикофаи чиай? як шонси дигар тамом. оли ҷо ҳаст ку? абача ягон хоб рехт? камтарак. Mais t'as rien mis. C'est ça qui va faire, tu vas faire. ту бой медиҳӣ. Même plein d'eau et tout. об ин ҷоро ту мерезонӣ. Il y a encore de оли ҳамҷо монд. аз ин тараф мерезад. барқаст кардан. стол каҷ аст. ҳозир ман мебурам. дар ҳақиқат охири кор омад. лимиташ буд шуд. намешавад рехта. рез. ура! бале! ман медонистам. биё акнун инро нӯш. чӣ? ҳамаашро нӯшам? не. усмонҷо он корашро кард. умедворам ба шумо писанд омад. лузер ана ин кас. имрӯз кори ӯ омад кард. омад не, ман ғолиби ҳақиқӣ. ин миз рост набуд. фарқ надорад, ман ғолиб. ман дар дигар челленҷ ғолиб мешавам. хайр. Et dis-moi.